салому алайкум ба ҳама дӯстон, хуш омадем ба дарси навбатии дарси даҳими забони англисӣ аз нол то мукаммал. Бо шумо ман ҳастам Муҳаммад Ҳусейн Абдураҳимов, бачае ки мехоҳад шуморо забони англисиро аз ноли нол то мукаммал нишон диҳад, ёд диҳад, то ки шумо ёд гирен забони англисиро ва ба англисӣ гапзаниро ёд гирен. Дӯстони азиз, имрӯз мо то даҳум дарс омадем. Дарсро шуруъ бо диққат гӯш мекунем. Дарси имрӯзамон яке аз муҳимтарин мавзӯъҳо дар забони англисиянд. Present Simple Tense замони ҳозираи оддӣ, амалҳое ки мо ҳар рӯз мекунем, имрӯз мекунем, дар як моҳ як бор, дар як ҳафта ду бор ва ғайраҳо, амалҳое ки такроршавандаанд. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, дафтарҳоро мекушоем, бо диққат гӯш мекунем ва ҳар як чизеро ки ман мегӯм айқафои ман менависем, такрор мекунем. Ва барои практика ва мустаҳкам кардани материал ба телеграм группа, телеграм канали ма ки ссилкаш дар ин поён ссилкаша дар ин поён мемонам дӯстон. Медорен, подписатсия мекунен ва қатъи мо забони англисиро ёд мегирем. Дӯстони азиз, инчунин ман аз шумо хоҳиш мекунам ки видеоро лайк монед, барои он ки танҳо бо лайкҳои шумо видеои мо пеш мераванд ва ма ба ин лайкҳо на ягон сум, на ягон майда ягон чиз кор намекунем. Дӯстони азиз, танҳо барои пешравии мо шумо, танҳо барои пешравии ҷомеаи тоҷикон ки ҳамеё забони англисиро, ҳам бародарои тоҷик, ҳам шумо, ҳам хоҳарон, ҳам ҳапаҳо, ҳама забони англисиро ҳама ёд бигирад. Дӯстон, ба ҳамин хотир илтимос, бетараф набошед, видеоро лайк монед, дар комментария мисолотонро нависен ва кӯшиш кунед ки видеоро ба дигарон паҳн кунед ки дигаронро ҳам дуромада тамошо кунанд, забони англисиро ёд гиранд. Хуб дӯстони азиз, дафтар ручкаро тайёр мекунем, дарс шурӯъ мешавад. Мо имрӯз уже дарсҳои қиинтара гузаштан сар мекунем. Барои он қадар бо ҷиддӣ, хушрӯ, бо диққат тамошо кунед ва дафтаротонро тайёр монед барои навистан. Мавзӯи имрӯзаи мо Present Simple Tense. Present Simple Tense чӣ мешавад? Present мешавад ҳозира, Simple мешавад оддӣ, Tense мешавад замон. Англисиро айқафо ва пеш бисёри вақт тарҷума мекунем. Замони ҳозираи оддӣ. Дидем поёнда нависагим замони ҳозираи оддӣ. Ин замон чие? Замон маънои, мисол дар забони тоҷикӣ мо замони ҳозира дорем. Замони ҳозира маънои ӯро дорад ки дар забони тоҷикӣ амалҳоеро ки мо ҳозир данный момент кардестем. Мисол мефаҳмонам қад тоҷикӣ. Ман фаҳмондестам. Ҳозир фаҳмондестам ку шумо гӯш кардестен. Ман дарс дода истодаам, шумо тамошо карда истодаед. Инамиро ҳози шидестан дар забони тоҷикӣ замони ҳозираи оддӣ ном дорад. Ана дар забони англисӣ замони ҳозираи оддӣ маънои амалҳоеро дорад ки мо фақат иҷрошон мекунем. Ҳар рӯз иҷрошон мекунем. Ба монанди мо дар ранги як хоб бияй, бифора нафора ман ҳамин корро мекунем. Мисол ман ҳар рӯз ба кор мерам, ман ҳар рӯз соатҳои 6 мехезам, ман ҳар рӯз мисол соатҳои 11 хоб мерам. Ин ҳамин замони ҳозираро тааллуқ дорад, барое ки ҳар вақт ҳар рӯз ҳамин корро мекунам. Мисоли гап бо метавонем гуфта ки ман ҳар рӯз футбол бозӣ мекунам ё ки дар як ҳафта як бор футбол бозӣ мекунам. Амалҳое ки шумо фақат мекунедш, ё ҳар рӯз мекунедш, ё дар як ҳафта як бор мекунедш ки ҳар ҳафта ҳам хеле мекунед. ин ҳамин маънои замони ҳозира дар забони англисияе. То есть амалҳое ки фақат дурустанд ва фақат шумо амора иҷро мекунед. Кай истифода мебарем? Ин инҷа ма овардагим барои амалҳое ки мунтазам ва ё такроршаванда анҷом меёбанд. Илтимос ин ҳамин текста ҳозир павза дамонед, нависен дар читон, дар дафтаротон нависен ҳамин текстҳое ки ин ҳаминҷа даира кай истифода бурда мешавад барои амалҳое ки мунтазам ва ё такроршаванда анҷом меёбанд. Барои баён кардани ҳақиқатҳои умумӣ. Ҳақиқатҳо яъне чӣ? Мисоли гап, ягон ҳақиқат дар бораи худтон доред. ина мисол соатҳои 7 саат ба кор меред. Ин ҳақиқате ку ҳамин гапҳоро мегем, дар замони ҳозира мегем. Барои баён кардани одатҳо ва амалҳои рӯзафзуни ҳаррӯза. Гуфтаистам ку амалҳое ки шумо одат доред мекунед амура ё ин ки ҳар рӯз мекунед. Барои баён кардани таърифҳои умумӣ. Дар умум чӣ кор мекунед? Мисол дар як ҳафта як бор бикунед ҳамин корро, дар умум мекунедш ку мисол дар як моҳ як бор бикунед. Ин ҳамин чизҳо дар замони ҳозираи оддӣ дар забони англисӣ сохта мешаванд. Инҷа мо мебинем чира формулаи сохта шудани present simple ҳар як
ҳар як замон дар забони англисӣ бахча формула дорад ки рӯи формула сохта мешавад. мисол формулаш subject ҷамъи verb, мубтадо яъне мубтадо ҷамъи феъл. мубтадо чие? мубтадо ин аҷада мо дорем ҷойнишинҳои худмона I, you, we, they, he, she, it. I ман мешавад, you ту шумо, we мо, they онҳо, he вай, she вай, ин it мешавад. ин ҳамиҳо мубтадоанд. бо ба ҷои ё номҳои одам метавонанд ки оварани мубтадо мешаванд. ами забони модарии худмон агар хуб надонем, ягон забони дигара ёд гирифта наметавонем. мубтадо и номи одам ки ба саволҳои ки киҳо ва чӣ чиҳо ҷавоб медиҳад. ҳаминҷода ки киҳои мо ин ҳамиҳоанд ва номҳои одамоай. баъд формулаш гуфтагие ки мубтадо subject мубтадо мешавад, нависем дар дафтарҳои луғаттон. ҷамъи verb, verb мешавад феъл. феълҳо чиянд? ягон кора кардан, рафтан, омадан, сохтан, гӯш кардан ва ғайраҳо. ин ҳамаи ҳами замони ҳозира мешавад. ин ҳамиҳо ҳамашон феъл мешаванд. мисол қатъи феъли go мекунем. go мешавад рафтан. мисол овардагием ки ман меравам. ман меравам мешавад I go. ту меравӣ ё ин ки шумо меравед you go. дидани ягон ҷои қиниш нестем. ман дар видеои рилсом фақат мефаҳмонам амира. шумо аҳамият додагиен. дар замони ҳозира мо меравем we go, онҳо мераванд they go. ана вақте ки нигоҳ кунед мо I, you, we, they истифода мебарем, шакли ягон феъл алиш намешавад, шакли ягон чиз алиш намешавад. просто ҳамихе менависемш тамом. ана вақте ки мо he, she, it истифода мебарем, he, she, it медонем. дар ин эҷа мисоли гап мо гуфтем ки ин ҳами he вай писар мешавад, she вай духтар мешавад, it ин чиз мешавад. ин ҳамиҳо ҳамашон гуфтем мубтадоҳомонай. I, you, we, they қатъи шакли феъл алиш намешавад. феъл ҳамун чӣ хеле ҳаст, ҳамун хеле нависта мешавад. мисол go, I go, you go, we go, they go. I go мешавад ман меравам, шумо меравед, мо меравем, онҳо мераванд. илтимос дар баршон нависем. ман тоҷикча нанависам, шумо нависем дар баршон. ана вақте ки мо he, she, it истифода мебарем, феълмон s мегирад. s ина she goes. неки як қонун дорем. агар ки любой ҳарф, любой калима ба ов тамом шавад, ба ҳарфи ов, барои s добавид кардан мо аввал ҳарфи и добавид мекунем, баъд s добавид мекунем. барои он қадар he goes, he goes не, he goes, she goes, it goes. вай писар меравад, вай духтар меравад, ин чиз меравад. ё ҳамашон дар замони ҳозира гуфтаистем ки бо ҷумлаҳои бо мубтадоҳои I, you, we, they, he, she, it ҳамаи ҳамиҳо қад сохта мешавад. яъне як бор дига мефаҳмем ки ҳами замони ҳозира, як бор дига такрор мекунам, амалҳоеро мефаҳмонад ки мо фақат иҷрошон мекунем. мисоли гап ман аз хоб мехезам, ту аз хоб мехезӣ, мо аз хоб мехезем. шумо ол дарс дига як текст мехонем дар бораи реҷаи рӯзи як бача ва вазифаи хонагии шумо мешавад ки ҳамхеле реҷаи рӯз нависен. ҳозир дастиска мегзаремаш. дар онҷо мо фақат замони ҳозираро иҷро мекунем. хоб аҳамият битем фақат барои ҳамин. ина як феъли дига қатъи дарс додан мешавад teach. teach мешавад чӣ? дарс додан. teach. бахшиш шогирдони азиз, ман дарс медиҳам I teach, шумо дарс медиҳед you teach. ин маънои уро дорад ки ман фақат дарс метавам. ҳозир неа, фақат ман дарс метавам. як рӯз пас, ду рӯз пас, дар як рӯз 3 бор, 4 бор. не маънои амуро дорад. ҳозир дарс дода истодаам, неа, вобшим дарс метавам. дар умум мо дарс медиҳем we teach, онҳо дарс медиҳанд they teach. ана вақте мегӯем ки вай писар дарс медиҳад he teaches, нигоҳ кунед,
این اینجا ما گفتیم بعد او ای добавить میکنیم بعد اس. همین فرمولا را با ch داخل داره. اگر ch بیاید برای s добавить کردن ما اول ای добавить میکنیم بعد s добавить میکنیم. مثلا he teaches, she teaches, it teaches. فهمیدین اینجا را؟ نفهمیدین یه بار دیگه میگم نگاه کنین. اگر که کلمه با او تمام شود این کلمه go و descend او قد تمام شود برای s علاوه کردن با همین کلمه ما باید بعد او حرفی ای добавить کنیم. حرفی ای را علاوه میکنیم و بعد s علاوه میکنیم. بعد goes میشود. دوبای مومنتی که وقتی s добавить کردن دیم در کلمه هایی که با او تمام میشوند و با ch تمام میشوند و با sh تمام میشوند ما همین es добавить میکنیم. این اینجا دانی ch دانی هم خیلی es добавить کردیم. es teaches, it teaches. sh دانی هم خیلی قاعده داخل داره. وقتی که sh میوید نه sh میوید ما اول ای добавить میکنیم و بعد s добавить میکنیم. مثال گپ شستن میشود wash. انا وقتی بگیم که وای پسر میشوید میگیم که ای وای دختر میشوید میگیم که she washes. دیدین نه ای s добавить کردیم. همین فرمولا با os goes با teachsانی کار میکنم. خب وقتی که he she it استفاده میبریم در زمان حاضر فعل اس میگیرن گفتیم نه he teaches, she teaches, it teaches. خب شاگردان عزیز با همین درس امروزه ما تمام شد. انا یک چند کلمه های هستن که قطعا ما شما باید خیلی جمله بنویسین در زمان حاضر. مثال کلمه هسته drink نوشیدن. این اینجا در نویسته میش drink با هسته کلمه حاضر بسته کلمه play خطی نویسین. play بازی کردن. من بازی میکنم وای بازی میکند ما بازی میکنیم. بازی کردن میشود کردن. انا listen هسته با listen گوش کردن میشود listen گوش کردن و دوام میتیم. انا speak داریم با speak میشود گپ زدن گپ زدن. خب با شاگردان عزیز این همین 4 تا کلمه و خط 4 تا فعل خط شما را هم خیلی جمله باید بنویسید واسه خانگیتون در جمله های در زمان حاضر و همون جمله ها را شما چی میکنین صورت گرفته در دفتر با ما روی میکنین در گروپ ها. باقی در همون اخدا باشین تا درس های آینده. درس دیگر نصیب شما یا تا تکست میخونیم و درس دیگرش وجه این کاری و سوالی کردنش با شما یاد میگیریم.